қадам мегузорем. Падарам маро аз дастонам дошта истодааст. ӯ чӣ қадар бузург аст. ман мегардам ростӣ бо кӯмаки достони падарҷонам. падарам оҳиста достони маро сар дод. оппа, намеларзем ва падарам маро дошт. давом медиҳем. бибиам мегӯяд ки ваҳ ваҳ ваҳ, насибаи мо чӣ қадар калон моҳир шудааст. насиба ин манам. дар акси ҳол ҳама аз ман пурсон мешаванд ки номи ман чӣ. дар хона одамҳо ин қадар зиёданд. ба назар мерасад ки ҳамаи онҳоро хуб намешиносам. худиҳоро аллакай мешиносам. дар гирду атроф кӯрачаҳо мегӯянд ки ман аллакай калон шудам. як соли пурра. бале, ман калону зебо, боздоноям. барои он ки ман бо падарам, бобоям, модарам ва бибиям бисёр китобҳоро хондаем. ман ба онҳо барои донистани он ки дар сурат чӣ кашида шудааст ва дар куҷо будани сагак кӯмак кардам. ман медонам ки бародарам ва апаам чӣ гуна бозичаҳо доранд. ваҳ, пироҳани ман мисли пироҳани модарам зебо аст.